моиндар. Сарзаниш ба моиндаре ки муҳаббат надорад. шумо шавҳари худро дӯст дошта ҳамсари ӯ шудед. шумо медонистед ки ба ақди никоҳ бастан масъулияти модари фарзандони ӯ буданро ба зимма мегиред, вале шумо фарзандони шавҳари худро дӯст намедоред ва шумо зиндагии ин фарзандони азиз бахусус духтаратонро сахт талх мегардонед. куҷост меҳру ихлос, муҳаббату меҳрубонӣ ва сабру таҳаммул? нафрате ки дар қалби тақдиснаёфтаи шумо маскан дорад, аз меҳру муҳаббат бузургтар аст. аз забони шумо аз таҳсину тасвиб дида суханони маҳкумият бештар садо медиҳанд. тарзи рафтору кирдор, усулҳои ҷоҳилона, табиати золимонаи шумо барои духтари таъсирпазиратон мисли жолаи харобиоварест, ки набототи нафисро нест мекунад. вай аз ҳар зарба хам мезанад, то даме ки ҳаёташ канда мешавад. тарзи идоракунии шумо чашмаҳои муҳаббат, умед ва шодиро дар қалби фарзандонатон хушк мегардонад. дар чеҳраи духтарак андӯҳи доимӣ акс ёфтааст, вале мусибати ӯ ба ҷои дар вуҷуди шумо ҳамдардию меҳрубониро бедор намудан, дар қалбатон бетоқатӣ ва кинаву адовати ошкороро бармеангезед. кӯдакон қалби модарро аз чеҳрааш пай мебаранд. онҳо равшану возеҳ мебинанд ки он ҷо чӣ навишта шудааст, муҳаббат ё адоват. шумо намедонед ки чӣ кор мекунед. магар чеҳраи хурдакаки пуранду, оҳи вазнине ки аз умқи қалби азиятбинанда берун меояд, ба муҳаббат даъват намекунанд, раҳму шафқатро бедор намесозанд. шумо агар бихоҳед, метавонед рӯҳияи ӯро тағйир диҳед, ба чеҳраи тифлони вай зиндадилӣ ва шодиро баргардонед. оқибати сангдилӣ аз андоза берун. шумо дар муносибат бо фарзандони шавҳари худ дилсард ва хунсардед. панду андарз ва сарзанишҳое ки шумо медиҳеду мекунед, на ба хатоҳои ҷиддӣ, балки ба чизҳои хурде марбутанд, ки лоиқи таваҷҷӯҳ нестанд. айбҷӯии доимӣ аз рӯи адлу инсоф нест. шумо ба он майл доред, ки нисбати ҳама сифатҳои неки хислати фарзандонатон бетаваҷҷӯҳ монда, як сухани таҳсин ҳам нагӯед. вале агар хурдтарин хаторо мушоҳида намоед, ҳамеша барои бо маҳкумият дарафтодан омодаед. ин бадиро дар қалб бедор месозад ва аз он ифлосиҳо ва разолатро берун менамояд. дар қалби кӯдаконе ки аз ҳад зиёд маҳкуму сарзаниш карда мешаванд, рӯҳи бепарвоӣ маскан мегирад ва андешаҳои бад новобаста аз оқибатҳо зуд пайдо мешаванд. маслиҳат ба моиндар. кӯдаконе ки он касеро аз даст додаанд, ки дар синааш муҳаббати модарона маскун буд, талафоти бебозгашт дидаанд. вале вақте ки зани дигаре тасмим мегирад ҷои модарро ишғол намояд, он гоҳ ба зиммаи вай ғамхорию бори дучандон гузошта мешавад, то агар имкон бошад вай нисбат ба модари фарзанд меҳрубонтару аз сарзанишу таҳдид бештар худдор бошад ва бо ин тариқ метавонад талафоти кӯдаконро ҷуброн намояд. шумо бояд муҳаббату дилсӯзиро дар худ рушд диҳед, чун нисбат ба кӯдакон ғамхорӣ зоҳир менамоед. дар қалби шумо меҳру шафқат ва дилсӯзию муҳаббат пайдо мешавад. ҳарчанд ки кӯдакон аз хун ва ҷисми шумо нестанд, бо вуҷуди ин ба туфайли никоҳ ба падарашон онҳо фарзандони шумо гардиданд, то шумо онҳоро дӯст бидоред, нисбаташон ғамхор бошед, ба онҳо панду насиҳат диҳед ва кӯмак расонед. шумо бояд меҳрубонӣ ва дилсӯзии бештар нишон диҳед, то тавонед ба касоне ки ба ин ниёз доранд наздиктар бошед. шумо ба шарофати муоширати меҳрубонона хислати боз ҳам бештар мушфиқу хайрхоҳ буданро аз худ мекунед.